бисёриҳо пул барои ман муҳим нест мегӯянд. Агар пул барои шумо муҳим набошад, шумо ҳам барои пул муҳим нестед. Гуфтаниам ки агар шумо ба пул кордор нестед, пул низ ба шумо кордор нест. вақте ки одамон мегӯянд ман ҳеҷ гоҳ сарватманд намешавам, ҳамин тавр мешавад. суханашон ба ҳақиқат табдил меёбад. ё ки ибораи дӯстдоштаи ман ҳамаи одамони бой хасисанд. инро фақат хамбағалон мегӯянд, сабабаш худашон хасисанд. аммо фикр кунем, барои сарватманд шудан лозим аст чизе созем ва чизе ба одамон диҳем. ман маҳсулоти худро сохтам, мул харидам, ба одамон ҷои зист додам, ба ҷои кор тамин кардам. барои ҳамин ман сарватманд ҳастам. одамони хасис ҳеҷ чиз намесозанд ва ҳеҷ чиз намедиҳанд. Эйнштейн гуфтааст, тасаввур аз дониш пурқудраттар. дар дониш сарҳад вуҷуд дорад, дар тасаввур не. аммо дониш тасаввурро бой мекунад. ба одамон бисёртар чӣ намерасад медонед? ин дониши иқтисодӣ ба ҳисобгирии даромаду харҷ, кредитҳо, сармоягузорӣ, пасандоз ва ҳамин гуна фаҳмишҳоро бояд донанд.